ба диққати бонувон ва занҳои хонашин. Командаи Фаберлик Либос ТВ шахсоне ки бекор ҳастанду дар хона нишастаанд ба кори доимии сердаромад талқин мекунад. Марҳамат, кадоме ки мехоҳед имрӯз кора сар кунед, марҳамат ба ҳамин номаҳои дар зери экран буда занг занед. Беҳад ёрдами нағз расонда метавонем ва касоне ки бо мо ҳамкорӣ кардаанд ба муваффақиятҳои баланд рафта расидаанд. Роли ки оянда занҳои муваффақро ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел аз нол сар карда ҳозир ба маошҳои баланд расидаанд ва аз кори кардаи худ беҳад розӣ ҳастанд. шумо ҳам метавонед ки ба онҳо ҳамроҳ шуда корро омӯзед. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо спес ҷои арзонро нишон медиҳем. Як бародар занг зад, гап зад ки борома арзон кардагим борош новинкаанд соли 2024. марҳамат, турки тоза, нархшона 80 сомон кардагиай, тайёр гатови 80 сомонӣ. туркай сумум срочно дар кораи гуфт барои ҳамин ина арзон кардагиай, ина фирмаш чизи туркай, турки тоза. Ду модель, як резинкагира, як спортивный кадагия. Як спортивный кадагия остинош, якиш нахе простой кадагия. Метонем ки материалоша паплени туркай, турк. Ғавсиша бинед чӣ хела. И ягон майда танатон наметавад. Агар фикр кунед ки танатон метавад, ина нигоҳ кунед тара. Ина 100%. Хели ёра 150 мефрӯхт, 150 мефрӯхт, ози 80 сомон кадай барое ки бисёри бад овардагиай. Мега ки барои ҳам барои подписчико, ҳам барое ки сум дар кора. Кадоме ки агар хариданӣ бошен, ин ҳамин WhatsApp-и поёнгида занг мезанед, мо шумода доставка мекунем. ин ҷура нархи оптовишай 80 сомон. Дона ҳам агар айноми канали Либос ТВ ки шумо гап мезанед, айноми канали Либос ТВ ки гап мезанед, шумода 80 сомон метан нархи дона. Туркиш маълума ки бешилкаги мебиям. Ина бешилкаги размерош. Ба бешилка меям. 46 то 52. И 2024 таваллудуш. И модель размери Туркия на? Размери Туркия 52 пуш, 60 пуш, 62 пуш да мешава? Фарз кунем ай 50 кило то 70 килора мешава. То 70 килора. Ана шумо як чиз бафаҳмед ки паплиное ки духтаги гатои туркӣ меоянд, ё ина чӣ қати меоянд? Вешилкаш қат меоянд. Вешилкаш қатишай, ина фирмаш оригиналан, made in Turkiya ҷа навистагия. Ина ҷада бояд дошта. Поёнш ҳам аста. Туркия ина. Ина бори Туркия. Ина чӣ хел шумо дидесем, бори Туркия тоза. Як бор дига ма ҷоша шумо да гап мезанам. 12-ҳам дарвозаи корон меен медроен, 12-ҳам дарвоза медроен. Ина сектори 4-ум. Ина сектори 4-ум навистагия ку. Ина дарвоза, ина ми дарвоза аст. Дидесен шумо? Ами дарвоза да омаден, ана ми ҷада мегарден исо. 4-ум хатор. 4-ум хатор. Ина ми ҷа омаден, ки дромаден, ина ми ҷада 4-ум хатор да ки дромаден. Ина ми якум одамой. Ина маҳсулотош ҳамаш ҳастай. Ҳамаш ҳастай. Нарх 80 сомонӣ. Ина марҳамат бибинед. Тозаш турк. Я ми мисол хичам бигирем, оз ин ҷа медузанд ку 100 сум медузанд. Ай худаш 80 сомон. духтаги тайёр. Марҳамат. Ин чанд қаре ки гирифтанӣ бошен, меен фақат айноми канали Либос ТВ ки гап задем, мегирем, мерем. Ина марҳамат, бо як бор дига ман айдур нишон метавонам шумода. И хели нарх вообще бозорда набуд. Хаяка ғалтид ҳамин хел ки шумо метавонед ки соҳиби ҳамин чизо шавед. Качество да гап нест. Расветка чанд намуд дорем? Ина як 2 4 5 6 хела як 2 4 5 6 7 8 расветкаш аст. Я хелш бо нигин дорам пешаш. Нигин дорам ки бенигин. Че нигин шамаста, ина иҷаш нигин дорам будаста. Ҳамкам нигин дорам. Ина ё бенигин шам. Хай. Касе ки туркиро пӯшидагӣ аста, мефаҳма ки чӣ хела качествоаш ҳам. Масъалаи нарх беҳад аҷоибот. Я бор дига ҷора такрор мекунам, 12-ҳам дарвоза меоянд, 4-ум рияд тарафи дасти рост мегардем.